ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. имрӯза наворода якчандта мошинҳои нав қабул кардем ки мошинҳои беҳтарин ҳастанд ва бо нархи дастрас. дӯстони азиз, видеонаворро то охир тамошо кунед. Ба видеонавори мо лайк гузоред. дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор астед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номраи имо ватсапи мо ки дар рӯи экран ҳастанд равон кунед. мо дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгирӣ барои видеои моро тамошо кардан. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии мо астай. мо бошад видеонаворо сар мекунем, то охираш тамошо кунед, аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед. якум мошини фурӯшӣ астад дӯстони азиз, Deo Matiz астад ки соли барош 2001, сӯзишворӣ бензин газ қатъӣ буда, кузов хачибек, объёмаш 1 гуфтагиай. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега фурӯхта мешавад. дигар мақсад ки арзон намешавад. ҷои шичай нархаш мошин мега нахадуай. чанд қаши мега ки мега ҳай кардаги нестай. документош тиёр шудагиян. аккумуляторша мега заряд надорад. ина рақамош мега имо ватсап дора. марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақшаш 14000 сомон мега. чӣ қадр ки гуфтем бо ҷои шидиш буда, дигар арзон намешавад. марҳамат занг занед. Deo мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз, Deo Matiz астад ки соли барош 1998, сӯзишвориш бензин газ қатъӣ буда, кузов хачибек, объёмаш 08 гуфтагиай. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, ягонҷо задагии пусидаги мега надорад. салон тоза, моторш 100%, ходовой 100%, фақат мега мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нақша 20000 сомон мега. ина рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед. маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши Deo Matiz астад ки соли барош 1998, сӯзишвориш газ бензин буда, кузови универсални, объёмаш 1 гуфтагиай. коробкаи мошин механикаи дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. срочно мега сум дар кор шудагиай, мақсад мефурӯшемаш. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 16000 сомон мега ки мошин мега ягон айб надорад. радной краскаш, задагӣ пусидагӣ мега надорад. ҳамаш 100%, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ина рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед. чорум мошини фурӯшӣ астад дӯстони азиз, ваз 2107 астад ки соли барош 1999, сӯзишвориш гази бензин буда, кузов универсални, объёматоша 06 гуфтагиай. коробкаш механикай. мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. радной краска, салон тоза, ходовой, мотор ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Ёвон. нақша 15000 сомон мега. бо арзона мешавад. ина рақамош дар рӯи экран. марҳамат занг занед. маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшам дӯстони азиз, ваз 2107 астад ки соли барош 2012, сӯзишвориш танҳо бензин буда, кузови седан, объёмаш 1.3 гуфтагиай. коробкаи мошин механикай. мошин дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. чӣ қадр ки дар расм мебинед, состояниш нормалия, ҳамаш 100%, балонош нав 100%, ходовой, мотор ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархша 4650 сомон мегӯяд.
ахиро нарх шуда ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастад. Daewoo Tico ҳастад ки соли барӯш 1996, созишвориш танҳо бензин буда, кузов хэтчбек, объёмаш 1 гуфтагиай. Коробкаи мошин механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. 5 сошин мега мақсад мошин хоба ягон кас ҳаракатдагӣ нестай, завадин мешавад, кузов мега камта ремонт мехӯрад. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода, нархша 7500 сомон мега, бо арзона мешида. Ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафта мошини фурӯшӣ ҳам ҳастад. Дӯстони азиз, Daewoo Tico ҳастад ки соли барӯш 1996, созишвориш газу бензин буда, кузов хэтчбек, объёмаш 0.4 литри простой гуфтагиай. Коробкаи мошин автомате дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Родной краска ҳамаш 100%, салон тоза, ходовоиш 100% мега, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 13000 сомон мега, бо арзона мешида. Ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад. Дӯстони азиз, Daewoo Nexia ҳастад ки соли барӯш 1994, созишвориш газу бензин буда, кузов седан, объёмаш 1.6 литр гуфтагиай. Коробкаи мошин механика дар ҳолати мега беҳтарин қарор дорад. Срочно фурӯхта мешавад. Мошин 100% мега, ходовоиш 100%, 11 моҳ документош муҳлат дорад. Нархша 11500 мега, бо арзон мешида. Ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед, мошина харидорӣ кунед. Наҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexia соли барӯш 1996, созишвориш газу бензин, кузов седан, объёмаш 1.5 гуфтагиай. Коробкаи мошин механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 100%, коробка 100% мега, як корои майда-чайда дорад, халос. Мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 8200 сомон мега, бо арзона мешида. Ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат, маълумотҳои дигарро аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Даҳум мошини фурӯшӣ ҳастад. Дӯстони азиз, Daewoo Nexia ҳастад ки соли барӯш 1996, созишвориш танҳо газ гуфтагиай. Кузови мошин седан, объёмаш 1.6, коробкаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Родной краска, задагӣ пӯстагӣ мега надорад, ходовоиш 100%, мотор, коробка ҳамаш 100% мега. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархша 9000 сомон мега, бо арзон мешида. Ин рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг занед. Дӯстони азиз, ин буд 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Дӯстони азиз, видеонавори моро лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо даркор астед. Дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Дастгирии мо танҳо лайк ва обуна шудан ба канали мо мебошад.